мулоқоти намояндагони суди вилояти Суғд бо устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар мавзӯъҳои мубрами рӯз баргузор гардид. Дар аввал Искандарзод Абдуҳамид Искандар, судяи суди вилояти Суғд, дар мавзӯи баргузории интихоботи вакилони халқӣ ба Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуд ва хабари ба вазифаи раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардидани муҳтарам Рустами Эмомалиро ба аҳли Толор расонид, ки ҳамагон хуш пазируфтанд. Ном бурда дар идома доир ба мавзӯъҳои стратегияи миллии муқовимат бо коррупсия, терроризму экстремизм, эҳтироми арзишҳои миллӣ, хизмат ба модарватан, риояи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар, донистани таъриху фарҳанги миллати кӯҳанбунёди тоҷик, гаравидани ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, мақсадҳои нопоки мухолифин ва дигар мавзӯъҳои муҳим баромад намуд. Шарифзода Баҳриддин Нуриддин, судяи суди вилояти Суғд, дар мавзӯи нақши Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаёти шаҳрвандон, ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои шаҳрвандон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму анъана ва ҷашну маросимҳо, сиёсати баланд бардоштани ҳуқуқи шаҳрвандон, ӯҳдадориҳои волидайн ҳангоми пошхӯрии оила, эълон гардидани Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун амтарин кишвари ҷаҳон баромад кард. Ёрдамчии раиси суди вилояти Суғд Насриддинзода Рустам Умриддин дар мавзӯъҳои хизмати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, истифодаи дурусти телефонҳои мобилӣ ва сомонаҳо, паҳн кардани наворҳои бадахлоқӣ дар сомонаҳои иҷтимоӣ, пешгирии ҳолатҳои коррупсионӣ ва ӯҳдадориҳои шаҳрвандон дар ин самт, пардохти саривақтӣ андоз, истифодаи самаратноки қувваи барқ ва дигар масъалаҳои иҷтимоӣ суханронӣ намуд. Дар идома иштирокдорон ба меҳмонон саволҳо дода ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. дар мавзӯъҳои мубрами рӯз онҳо ба мо маълумотҳои хеле заруриро пешкаш намуданд. бегонапарастӣ, муаммоҳое ки имрӯз ҷавононро фаро гирифтааст, мо бояд ки ҳамаи онҳоро дуруст бояд ки истифода барем. мо мехоҳем ки чунин вохӯриҳо бо мақомотҳои дигар, яъне ки дар факултетҳои худамон низ бисёртар таҷлил гардад. ин барои мо устодон ва донишҷӯёни донишгоҳ хеле ҳам мусоид мебошад ки бобати терроризму экстремизм бисёр ҳам ба донишҷӯён ва устодон меҳмонон хело маслиҳатҳо ва суханҳои хело хуб баён намуданд. Қудратло Раҳматлоев, Саидло Арслонов, ахбор.